баробари доштани таърихи қадима ва мавзеъҳои зиёди сайёҳӣ макони ҳунармандони чирадаст низ ба ҳисоб меравад. имрӯз дар ин ҷо қариб тамоми ҳунарҳои мардумиро дидан мумкин аст. махсусан ки имсол дар ҷумҳурӣ соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон шудааст, таваҷҷӯҳ ба тамоми намуди ҳунарҳои дастӣ ин ҷо зиёдтар аст. соле ки шуд оғоз ба рушди ҳунар аст. аз анъанаҳои мардумӣ бохабар аст. иқдоми ҷаноби олӣ шуд сайёҳӣ, зинрӯи ҳама мардуми ҷаҳонро сафар аст. бо иқдоми пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон, соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардидааст. тавассути ин иқдом ҳунарҳои қадимаи тоҷикон аз нав тавлид гардид ва тавонист ки диққати ҷаҳониёнро ба худ ҷалб намояд. зимни сафари хизматии гурӯҳи эҷодии мо ба деҳаи озодагон гузорамон ба хонадони Нарзулоефу афтид. ҳама машғули кор буданду атрофашон пур аз маҳсули заҳматашон. ин ҷо қариб ҳамаи асбобу анҷоми аз сабат бофташаванда ба назар мерасид. падари хонадон Хурсанмурод ба Хушрӯзу Азиза ва Гулсанами Хурдсол нозикиҳои касбро мефаҳмонид. аксари ҳунармандон иқрор мешаванд ки касб барашон меросӣ аст, аммо Хурсанмурод Нарзулоев мегӯяд ки барояш чунин нест. ин касбро ба мо меросидем мо аз мусафиди ҳамсоя бобои Қаҳоров Холиқбердӣ ҳамсояи мо будан, аз ҳамон кас ёд гирифтем. Он кас ҳозирам дар қайди ҳаёт ҳастанд. аз ҳамон кас мо ёд гирифтем ва аз рӯзе ки он кас ба мо ёд доданд, мо ҳамин касбро идома додусигем. тахмин чанд сол шуд? аз 2006 ин ҷониб 12 галҳо дастрас менамоем. вақте ки навдаро аз дарахт мегирем ба хона мебиёрем, агар мавсими тирамоҳӣ бошад, камкортар, кам меҳнаттар, аллакай ҳозир камтар кори мо душвортар гардид. вақте ки навдаро мебиёрем, ҷамъ мекунем, ҳама аҳли оила мешинем, апои хоҳароя ҷиғ мезанем, ҷияноя ҳамсояҳоя ҷиғ мезанем, тоза мекунонем. баъд инро сорт ба нав ҷудо мекунем, ғафс, борик, ҳар кадомша ваи худ ҷудо мекунему ва ҳамин якта ҳамихел номбардоре ки калон мо ба ёд доданд ва дигар ин чӣ қадаре ки дар дуруни ин чӣ даромадагӣ ҳамаша мо фикри худкитӣ сохтагӣ ҳастем. ягон хел ҷо дидагӣ нестем. ҳамин фикран чӣ хел кунам ки ба зеб шавад, чӣ хел кунам ки барои халқ, талаботи халқ ба ҷавобгӯ бошад, чӣ хел кунам ки ҳамин халқ чизи нав дар назараш тобаду маъқул шаваду харад гуфт, ё ки умуман барои ҳамин ҳунари худамро муаррифӣ намудан кӯшиш мекунам ки навъои нав девозадагӣ ҳамон ним соат 35 минут 40 минутро дар бар мегирад дақиқа. барои баъзеаш мана ино ҷош мебиёяд, 2-3 рӯз мо барои ино меҳнат мекунем. аҳли оила тоқане аҳли оила 2-3 рӯз хизмат мекунем барои ино. инҷо назарамон ба як ашёи хеле калони сохта шуда афтид ки он низ мавриди истифодаи хос доштааст. инро барои мева, гирифтани меваҷот, меваҳои хушкам ба мумкин, меваҳои тарам ба мумкин, барои баъзе ҷоҳо ҳаст, барои мисол тӯйҳои арӯси домодӣ баям бурда мисол ду тараф ба монда, ина бо шириниҳо ороиш дода мондан мумкин. мо инро ҳарду инро ба нияти наврӯз барои ҳафсину ҳафшин сохтагӣ будем ки яктоаш ба ҳафсину як намудаш ба ҳафшин мемонем гуфта барои вай наврӯзӣ ки имсол дар Панҷакен шуда гузашт, ҳаминоро бурда дар ҳамун ҷамомат истифода бурда будем. масалан ин чанд нақша бозиданаш мумкин, барои ин ҳам қурут мондан мумкин, даруни ин ба ҳам баландтар мекунед, нон мондан мумкин дарунаш ба чӣ мисол барои хоҷагӣ чӣ чизе ки зиёдатӣ ҳаст, даруни ин ба мондан мумкин.
ҳам давраи пеш барое ки вай мардум гӯшт хуш мекарданд даруни манамихи чизоба гӯшт хушкуна гӯшт монда гӯшт овехта мемонанд ҳам шир мондан мумкин дарунаш ба ҳаҷми худаш кити мувофиқ ҷога кити шир мондан мумкин. хурсандмурод нарзулиев мегӯяд ки имрӯз талабот ба маҳсули заҳмати онҳо зиёд аст. аз ин хотир фармоишгарон низ сохтани ҳар гуна ашёро барояшон фармоиш медиҳанд. бале талабот зиёд вақт бисёрӣ моя фармоиш медиҳанд мо сохта ба бозор мебарорем ва ё омда аз ҳамон бозор мо махсус ҷо дорем аз ҳамон ҷо харидорӣ намуда мераванд ва вақте ки мебоянд ки мо ҳамон ҷо ба нестем аллакай медонанд ки ҳамин ноҳии панҷакемба мо ҳамчун сабадбоф муаррифӣ гаштага ҳастем аки набошад кобта рақами мо ёфта занг мезананд ки мо ба фалон хел чиз дар кор баъд аз рӯи фармоишотшон мо сохта ҳамон вақти даркорӣ ба мебарорем оно омда мебаранд баъзе вақт мешавад ки фармоишам месозем кам беш месозем не ки талабот зиёд ҳар намуд барои ороишӣ барои истифода бурдан барои рӯзгор мардум мегиранд. фарзандони хонадон мегӯянд ки дар вақти холигии худ ҳамеша ба падару модар ёрӣ расонанд ва аллакай мустақилона чандин намуди ашёро сохта метавонанд. дар ҳунар кӯш ки зар чизе нест ганҷу зар пеши ҳунар чизе нест. ман азиза мебошам. ман тӯли 2 сол аст ки ин касбро омӯхтаам аз падару модарам. ман метавонам ки сабача лалича нонгирак қуртгирак созам. ман мехоҳам ки оянда боз ин ҳунарамро давом диҳам. мо дар вақти холигӣ бо акаам Хушрӯз хоҳаракам Гулсанам метавонем намуди дилхоҳи ҳамонро созем. мо дар вақти холигӣ ба падару модарамон ёрӣ мерасонем. фарзандо худошон фикранд ягон кас ино маҷбур накардааст ба хоҳиши худ мо ба ҳамин чорчӯбаша бастате моям бофем гуфта ки аз мо пурсон шуданд аввал фикр кардем ки ино наметавонанд баъд дидем ки ҳаракаташон кӯшишашон зиёд баъд фарзандо хоҳиш карданд ки ҳамин чорчӯбаро ба мо баста сохта тед моям ҳамроҳ шавему сабадбофӣ кунем. баъд мо ҳамин чорчӯбаро баста додем инҳо корро сар карданд мана ҳозир инҳо озод худашон мустақилона кор карда метавонанд. ҳунаромӯз кас ҳунармандӣ дар кушоӣ кунӣ на дар бандӣ. номи ман Хушрӯз. ман дар синфи 5 мехонам. тӯли 5 сол мебошад ки ман ин ҳунарро меомӯзам. аввалин кори ман лалича мебошад ки онро ба намоишгоҳ ба шаҳри Душанбе бурдем. аз он ҷо онро харида ба шаҳри Санкт-Петербурги Россия бурданд. ман мехоҳам ки дар оянда ҳунарманди беҳтарин бошам. дар сабадбофӣ машҳур гаштаасту ҳама азм доранд ки боз ҳам номгӯи маҳсули